футболбозони дастаи Хатлон аз дарвозаашон ягон гол нагирифтанд ва ҳоло бо кафкобӣ омода аст ва Манучер Ҷалилов тӯбро ба бозӣ даровард ва тавре дидем футболбозони дастаи Истиқлол аз канори чапи майдон ва пеш мераванд. ҳоло ҳуҷуми футболбозони дастаи Истиқлол Манучер Ҷалилов аввалин зарбаи ниҳоят хатарнок ва инҷо бубинед бозигарони дастаи ду нафарро фиреб медиҳад ба мобайн ва инҷо боз як имконият хеле хуб инҷо Юрий Лапирёнок боз як партофти дигар ба сӯи Манучер аст ба қафо Шаҳром бисёр зарбаи хуб аз ҷониби Шаҳром Сулаймонов бисёр ҳуҷуми ҳам бештар мешавад 4 нафар дар муқобили 6 нафар бозигарони дастаи Истиқлол Узоқов тӯбро ба пештар мезанад то бузургӣ Ятимов бошад амагӣ як маротиба ба бозӣ ҳамроҳ шуд. ҳоло Худоидор Узоқов ва дӯстони гиромӣ инҷо Аҳтам Назаров на инҷо медонед бозигарони дастаи Хатлон чӣ мегӯянд корти сурх. ҳоло бори дигар бубинед инҷо бале на инҷо аз дарвоза хеле дур ҳам буд вале имконияти бисёр зарбаи қавӣ аз ҷониби Тони Бикатал вале хато буд ин зарба ва дӯстони гиромӣ дар ин лаҳзаҳо ки дар охирин дақиқаҳо рух доданд хубтар буданд. ҳоло Рихсибоевро мебинем бисёр моҳирона бозӣ кард ва инҷо Манучер Ҷалилов ба пеш мераванд ва боз ҳуҷуми худро ташкил медиҳанд. Шаҳром тӯби хеле хубро ба намо то тобистони гузариши бозиҳо дастаҳо шартнома баста шудааст. Манучер Ҷалилов бисёр хуб буд вале Манучер Ҷалилов хеле қафо бозӣ мекунад. Як партофти хеле хуб аз ҷониби Ваҳдат Ҳанонов. ҳоло ҳуҷуми барқвори дастаи Хатлон 3-3 аст. 3 муҳофизатгар бо 3 бисёр зарбаи қулай гузариши хуби Салама Шуромадов буд. ҳоло боз Зоир Ҷурабоев бисёр ҳолати хуб дар ин лаҳзаҳо Ваҳдат Ҳанонов аммо инҷо шояд инҷо ҳоло боз як ҳуҷуми дигари футболбозони дастаи Хатлон ва тавре мебинед инҷо чӣ аст инҷо дӯстони гиромӣ Готсон бози дӯстони гиромӣ идома дорад ҳисоб кушода нашудааст ва мо имрӯз боз тӯб ба марказ Ҷалилов зарба мезанад бисёр хатарнок ва инҷо бубинед Аҳтам Назаров охирин фурсат вақт тамом шудааст вале Шаҳром боз ба пеш меравад ва гол дӯстони гиромӣ Истиқлол дар ин Ларин аст Алексей Ларин аст ки Аҳтам Назаров партофти хеле олӣ ба Маҳз Сулаймонов тӯбро хеле моҳирона зад ва Ларин дар инҷо аз ҳама пеш тӯбро ба самар расонид. Алексей Ларин дӯстони гиромӣ ва дар 16 бозии дастаи Истиқлол дар майдон буд. соли 2019 ҳам дар айди дастаи Истиқлол бозӣ карда буд. 12 ҳисобро ҳам кушоянду ҳам бо ғалаба ҷамъбастанд. Шаҳром Сулаймонов, Юрий Каламоец, Манучер Ҷалилов, Муриддин Ҳасанов, Зоир Ҷурабоев зафар ёбанд. ҳоло ҷом ба Манучер Ҷалилов ва Алишер Ҷалилов дода шудааст ки онҳо онро боло мебарданд. Муборак шавад бори дигар дӯстони гиромӣ.